Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародару хоҳарон, иншоаллоҳ агар ки ягон вақт ман ягон касе ягон кор карда бошам, бигзор Аллоҳ маро бубахша иншоаллоҳ. Ва ман фикр мекунам ки ман бештари вақт ман дар инҷа мегзаронам. Алҳамдулиллоҳ, ман бедор шудам. Аз даҳони ман хун рафтааст ва ман фикр мекунам ки ин охирон лаҳзаҳои ман. Аз барои Аллоҳ ман шуморо дӯст медорам. Аз ҳамаи шумо илтиҷо мекунам ки MATW проекта давом битин, то ки ман аз гур тавонам ки поддош қабул кунам то рӯзи қиёмат. Илтимос бародарону хоҳарон, агар ки ман ягон кас ягон кори бад карда бошам, маро бахшед. Ҳамада салом алейкум бародаро, хушомадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Чӣ хеле ки аллакай шумо фаҳмидин, мувофиқи ваъдаи кардагим ки ман гуфта будам полни интервюи Али Баната пеш аз маргаш да шумо пешниҳод мекунам. Марҳамат бародаро. Ва пеш аз видеоро давом додан, танҳо ба мухлисои ҷангувару бозингаро гуфтанем ки возможност ҳастае ки дар бурди ҷангувару бозингарои дӯстдоштаихтон сум кор кунед. Барои кора кардан ба ссилкаи дар комментария буда метавонед бигзарен, регистратсия кунед дар сайт ва ба промокоди канал бонус ба даст биёред. Ҳам ссилка барои регистратсия ва ҳам промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепить шудагиҳай. ози интервюро тамошо мекунем бародаро. Агар ки шумо дар интерес набоша бо дальнейши видео дар бораи ҳамин одам, мо метавонем ки полни биографияи ҳамин одама видео кунем ва дигар интервюҳое ки ҳамин одам гуфтагиҳай пеш аз маргаш. Видеое ки ҳоз тамошо мекунем охирон, яъне ки паслани ҳамин одамай ки видеоро запис кардагиҳай ва хоҳиш кардагиҳай ки баъди маргаш нишон диҳанд. Чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, ман аллакай вафот кардам, алҳамдулиллоҳ. Ман просто хостам сабт кунам ҳамин як видеоролики майдаака барои ҳама одамое ки аз рӯзи аввал маро дастгирӣ мекарданд ва дар ин сафар аз рӯзи аввал маро ҳамроҳӣ мекарданд. Бигзор Аллоҳ раҳмати хилча ба ҳамаи шумо бирасона ва давом битен проекти MATY. Якум чизе ки ман мехостам, як тавсияи хурде бародару хоҳарро да бутам. чӣ хеле ки шумо медонед, дар ҳаёт ман ҳамаи чиро доштам: пулу мол, мошину хона. ва дар давоми тамоми бемории ман одамо аз ҳама ҷо мада нома мефиристоданд: бародар, ту да биҳишт кафолат дода шудагиҳай, бародар, ту да. бародар, ту барои ҷомеа бисёр корҳо кардӣ, барои халқ. Но субҳаналлоҳ, ҳамаи арзиширо надорад. Арзиш як хубии майдае ки Парвардигор барои мо тӯҳфа мекунад ба мисли Аллоҳ субҳанаҳу ва таъола ҷибл аст. просто субҳ аз хоб бедор шудан, доштан тавоноире ки ба ихтиёри худат то ҳамома рафтан. ҳама хел чизҳое ки ман оҳиста оҳиста аз даст додам. дар давоми охири вақтҳои ҳаётам, алҳамдулиллоҳ, ба Аллоҳ қасам мехӯрам, на ҳар як одам да худованд имконияте медиҳад ки рӯзи марги худша бифаҳмад. баъзе одамо, ҳатто бисёриҳои мо бехабар мемиранд. мо бисёр ҳолатҳоро шунавидагием ки бародару хоҳарро дар клубҳо мемиранд, ё ин ки аз передозировка, ё ин ки аз дигар чизҳо. субҳаналлоҳ, яъне ки дар давоми ҳаёти худам бародару хоҳарро ҳаракат кунем ки ҳадаф дошта бошем, нақша дошта бошем, ягон проекта оғоз кунем, ягон проекте ки дар бораи шумо кор кунем, ҳатто ки агар ба дасти шумо ҳамин кор иҷро нашавад, ё ин ки шумо метавонед ки саҳмгузорӣ кунед дар проекти дигар шахс, яъне ки ягон кор бикунед. ба Аллоҳ қасам мехӯрам ки дар рӯзи қиёмат шумо ба ин кор эҳтиёҷ пайдо мекунед. дар бораи бародару хоҳарое ки дар ишқи дунё рафтагианд, ба Аллоҳ қасам, тавсияи ман ба шумо: ин ҳаёт ҳамин хеле шудагие ки пеш аз оне ки мо успед мекунем бигем ки 5 сол мегзара, 10 сол мегзара, ё ин ки ягон коре
рух метавад. имрӯзҳо ашёҳо ҳар моҳа тағйир меёбанд. ба Аллоҳ қасам мехӯрам, дар замони имрӯза мо аз ониде ки пайгирӣ ба ислом мекунем, бештар пайгирӣ мекунем аз дунболи шавқу завқи худмон. мо бояд хеле эҳтиёт бошем. ба Аллоҳ қасам мехӯрам, ин шӯхӣ нест. ин метавонад дахл дошта бошад дар фарзандои мо, ин метавонад дахл дошта бошад дар ҳар як шахс. ба Аллоҳ қасам мехӯрам, баъзе вақтҳо ман мешиштам, просто дар ҷойгоҳи хуби худам мегиристам. ман аз ин дастгирӣ аз тарафи одамо орзу мекардам. айне ки баъдан субҳоналлоҳ, Аллоҳи бузург ҳамон шахсоеро ба назди мо овард ки ту дар бораи онҳо фикр намекардӣ ки ӯ як қисмати ҳаёти ту мешаванд. бо номи дӯсто, ба Аллоҳ қасам, ту наметавонисти тасаввур кунӣ ки онҳо вуҷуд доранд. вақте ки ман сафар мекардам, ман бисёр одаморо вохӯрдам. бисёри онҳо хеле раҳҳои дароза тай карданд. аз Дубай ё ин ки аз Англия, аз куҷое ки онҳо набуданд, онҳо ҳаракат карданд то ки биёянд ва аз ҳолу аҳволи ман бохабар шаванд. вақте ки ман бемор будам ё ин ки дар беморхона хобидам, ҳамаи ишқ аз барои Парвардигори бузург. во просто меомаданд баъди парвози 14 соата то ки бинанд оё ман хуб ҳастам. субҳоналлоҳ, одамое ки беморанд ё ин ки ғам мехӯранд. ҳамин хеле ҳам ман ба шумо гуфтанем ки инсоно ғам нахӯрен. Аллоҳи бузург ба сӯи шумо одаморо мефириста, шахсҳоеро ки шумо ҳеҷ вақт интизор набудед. ба он шарте ки шумо дар ҳақиқатанам ба касе эҳтиёҷ дошта бошед. шумо танҳо боварӣ дошта бошед ва аз Аллоҳ умед дошта бошед. ин як тавсияи хурдакак барои ҳар як шахсе ҳастае ки дар ҳамин ҳолат қарор дорад. иншоаллоҳ агар ки дар шумо хоҳиш пайдо шавад ки ёрдам кунед як одамда, ду одамда ёрдам тиҳед ӯро барои ягон кор, фаромӯш накунед баъди маргтон шумо подоши худтон мегиред. барои ҳар як корҳоятон подош мегиред. аз ҳар як шахсе ки шумо кӯмакш кардед ва ба воситаи ӯ ба ислом омад, ӯ эмон овард. иншоаллоҳ дар рӯзи охират ба шумо ёрдам меорад. яъне ки ҳаракат кунед ки шумо ягон нақша дошта бошед, ягон проекти дошта бошед ки ӯ проект барои шумо кор кунад дар ин ҳаёт. ва иншоаллоҳ ин кор дар қабристон ва дар рӯзи охират моро дастгирӣ мекунад. худо ба шумо кӯмак кунад. дар амони худо бошед. Али Банат дар Африка деҳаеро сохт ки дар оҷа барои 200 бевазанҳо хона сохта мешавад ва обшижития барои 600 фарзандони ятим. ва ба ғайр аз ин Али Банат больница ва бизнес центре сохт ки ёрдам метавад барои шаҳрвандое ки дар ӯ территория зиндагӣ мекунанд ва ҷойи коршон таъмин мекунад. Аллоҳ ин бемориро барои ман туҳфа кард, то ки ман дарк кунам ки марг хеле ҳам наздикае, хеле ҳам наздикае, то ки ман бифаҳмам ки ман ба наздикӣ мемирам ва танҳо мемонам. ягон чиз маро ёрдам наметавад ба ғайр аз рафтору корҳои хубам. бародаро, агар дигар маълумото дар бораи Али Банат ба шумо интересни бошад, дар комментария бинависед. ҳатман видеоро ба дигару поделиться кунед. ба мисли випуски якумаш агар ки хуб видеоро қабул кардан ва тамошо кардан, албатта ки мо дигар видеоҳорам мекунем дар бораи одам. ва дар охири видео барои шахсоне ки айни замон дар Россия қарор доранд ва мехоҳанд ба ҷойҳои бираванд ки якчанд маротиба оилӣ ки хубтар кор кунанд чем Россия, бародаро аз тарафи Южная Корея, Полша ва Литва пешниҳоди ҷойи корӣ аст, яъне ки приглашение ҳаст ки дар оҷа шуморо ба ҷойи кор ва ба ҷойи хоб таъмин мекунанд. номерои WhatsApp ки дар рӯи экран дидестен метавонед ба ин WhatsApp алоқа кунед. бародарои тоҷик ҳастанд ва шумо ҳамаша мефаҳмонанд чӣ гуна ҳуҷҷат тайёр кунед ва чӣ гуна равен. ба боварӣ метавонед истифода баред. ҳама дар хайр бародаро. видеои пешинаи каналам тамошо карданашро фаромӯш накунед. дар канали нави мо обуна шавед. ҳама дар хайр то видеоҳои оянда.